میگویند که دون ژوان و موگان برو چشم دیدن. دیونایت چیت کلاورم چند ساعت شد مطرح نگو کردم. فخرالدین عربشو سحنا نمیبروی تو چی کسا داری منیجا بسه بخوا. ای یاری دلا زارم منم عاشقی زارم. فخرالدین چرا با شما کدام دختر همکار شود زود همکاری رو قطع میکند. لو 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 بیا برو بابولو بشه هفته میتر شاولا نگو خیلی. نه این سوال اومده است. امروز بسیاری جوانان دهات میل به همین چیز دارند. در خانه گوش تو شکر ندارم از برای تو مبینی تلفن. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани риш ва мӯйсар ва протеини бца зиёд кардани вазни бадан дарди меъдаю безурётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. доставка ба тамоми шаҳрҳои русия. дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салом дӯстон бародарон ва он нафароне ки моро ин лаҳза тамошо доранд. банда Рустам Азимӣ ҳастам бо барномаи ҷадиди рӯбарӯ бо ситора. ин навбат меҳмони барномаи мо ҳастанд як тан ҳаҷмнигори шинохта. ин ҳам бошад Фахриддини Арабшо. ман намефаҳмам гоҳе шумо Арабшо ҳастед гоҳе қайтарма ҳастед. шумо конкретно кадомаш ҳастед? ҳарду шайхи мо. ин лаҳза дар барномаи мо қарор доранд Фахриддини Арабшо. пеш аз ҳама шуморо ба студияи Меҳробпуро хайрамақдам мегӯем, чун даъвати моро пазируфтед, сухани моро рад накарда меҳмон гаштед. раҳмат кардем. чӣ хел мо суханои шуморо рад мекунем? агар суоле ки писани дили шумо нест, шумо метавонед дар пеши назари тамошобин онро бо оташфишонак оташ занед. ва агар суоле ки писани дили шумо аст, онро ошкоро қисса намоед. яъне ки ҳар чизе ҳаст пинҳон накарда ба мардум пешниҳод намоед. розӣ ҳастед? розӣ ҳастем. мегузарем ба интихоби суолҳо. саломат бошед. интихоб кунед. бисёр барномада мерем, бисёр барномада даъват мекардам, қитӣ буд. ашмода буд навигарӣ буде. бале. ҳам қитӣ калоншо мумкин гирифтам? не вай дар ин ҷо суол навишта шудааст, баъдан баъдан даст мезанем албатта. ҳам даровдаро ҳам калон бугум. хай биёем боло бигирем. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. қитӣ коричневое ки маълумае ки хубе. албатта суолҳо хуб ҳастанд ва ин аз шумо вобаста аст ки ба суолҳои мо посух мегӯед ё не. кӯмак лозим бошад ман ҳамраҳӣ намоям. фахриддину шаҳрёр обро бемаслиҳати якдигар намехӯрданд. чӣ шуд ки аз ҳамдигар ҷудо шудед? саволҳои аҷоиб, бисёр саволҳои аҷоиб. лекин дар асл унҷа манзури мухлиси шумо ин буд ки як замоне шумо як тика нон ё ки обро бемаслиҳати якдигар намехӯрдед. чӣ шуд ки якбора аз ҳамдигар ҷудо шудед ва шумо роҳи худро интихоб кардед? шаҳрёр бошад роҳи худ. дар ин ҷо рустамҷон сабабҳо бисёранд. ай рӯзе ки мо мисол бо шаҳрёр давлатов шаҳрнома бастем, ҳамкорӣ кардем. мисол дар шаҳрёр на танҳо ман ҳамчун ҳунарманде ки ҳамроҳш кор мекардам ё ки худ ман ҳунарманди номдор ӯ ҳам ҳунарманди номдор, на танҳо ҳунарманд, балки дар шаҳрёр ман ҳамчун продюсер будам, продюсер кор мекардам, ё ки оҳангу суруду таронаҳои бисёр вай мекардам барои шаҳрёр менавиштам. хай замоне шид ки ба фикрам як соли ду моҳи буд ки дар набудани ман ҳамун замонода чӣ хеле буд ки обе ки мо мехӯрдем ё ки ноне мо мехӯрдем каси овалои кас хадаш гирифт ё ки тикаи ноне ки мисол якҷоя мехӯрдем дигар ӯ тикаи нон на ба ман расид на ба хадаш ба фикрам каси дигар гирифт нона. яъне ҳамун вазифае ки шумо дар корҳои эҷодии шаҳрёр ёрдам мекардед каси дигар имрӯз идома медиҳад. каси дигар ба фикрам имрӯз идома медиҳад. не ки агар ҳар кас роҳи худша дар зиндагӣ ба фикрам бояд худаш ҷустуҷӯ кунад, роҳи худша биёбад. ин роҳи каҷ аст ё роҳи рост? роҳи рост аст, барои ки роҳи касби хидмат. фикр мекунам ки роҳи росте касби беҳтарин посух буд ва тамом. мегузарем аллакай шумо интихоб кардед ва метавонед ки баланд қироат кунед.
ҷа гуфта ки худро дар нақши ҳамун ситораҳои санъати исради тоҷик, манижаи давлат, усал шудем қатъиян манижо, Садриддини Наҷмиддин, Америка барем агарам ва Шабнами Сурайё омада бошад Дубай. Омад. Тасаввур намуда сурудхонӣ намоед. худро як лаҳза дар нақши манижа Садриддин ва Шабнам тасаввур кунед ва сурудҳои эшонро замзама кунед. ман фикр мекунам аз удааш мебароед. ای یاری دلازارم منم عاشقی زارم ای یاری دلازارم منم عاشقی زارم هر دردی که تو داری او دردم هم دارم هر دردی که تو داری او دردم هم دارم دارم ӯ дарди то ман давно доштам. ана бо ки буда ки Садриддин Наҷмиддин. هم رنگ بهاری صحنه نمیبرایی تو چی کسل داری منیجا بسم کن қабул аст ва Шабнами Сурайёро мешунавем. ای برو خواهرم فرزانه شبنم آمده امروز به خانه بچی ای کلاب آمدم فرخور میرم لولو. پیش یار آمدم به یار میرم لو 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 بیا برو بابولو میشه هفته میتاشه ана ҳамон суоли мушкиле ки дар ин ҷо буд Фахриддин аз удааш баромаданд ва интихоб кунед аз қуттиҳое ки суол доранд. гуфта ки агар ба шумо ҳам Фотима ва ҳам Гулдона пешниҳоди ишқварзӣ намояд чӣ посух медиҳед? Оҳо. албатта рад месозед ё ки не? яки якбора ҳар дуяшон пешниҳод мекунанд ки Фахриддин бо мо ишқ барои чӣ гап бизанам алам дорум гап мезанам язандоро қаври ҳардашам меканад ай дасти ӯра я ҷо рафта намешавад. чӣ хел қатъиё ишқварзӣ мекунӣ? аз ин бармеояд ки Фахриддин дар ҳам я ишқи аввал дорум оилаам тамом. метарсед? сахт метарсам. чӣ ҳурмат мекунед? мезанад? гом мезанам биёед интихоб бо мекунем. гоҳу гам мезанам ма дам намезанам. шуморо дар рӯятон клоун гӯянд меранҷед? клоунака хеле одамои цирка меган. баъзе саҳнаҳода мерам меган ки маймунбозоам омадан. меранҷед? не мегӯм ман хеле бигӯяд моро ба маймунбозӣ шинохтан ҳеҷ гап нехард. беҳтарин буд биёед аз конвертҳо мегзарем. инҷа суолҳои ба қавли коғазпеш дорем. интихоб кунед. чаро метарсед? саволи коғазпеш гуфтем. дар як ҷо шунида будем ки гуфтанд арабшоро ман несту. гуфтаи арабшоро ман нест. не ман нагуфтаму дигарро гуфтанд. дигарро гуфтанд ки ҳамин гурӯҳи арабшоро Фахриддин ту тиккаву парешон кард. вақте ки гурӯҳи арабшо ҳеҷ вақт фаъолият намекарданд, фақат Фахриддин арабшоро пеш мебурд. ҳарчанд ки мисол ҳама ҷудо шуда рафтанд, Фахриддин шогирдоро мегирифт. ҳоло ои шогирдое ки гирифтем бисёрш номдорам бо ҳаморо мегирифт, бо дар саҳна баромад мекардем. дар саҳна арабшоро фақат пеш мебурдам. Фахриддини Арабшо роҳбари гурӯҳи Қайтарма вай нест. биёед вақтро дароз намекунем. интихоб мекунед боз ба суолҳое ки дар ин ҷо монданд. айно гирем фарқ надорад агар хоҳед аз онҳо. банкрот хайрат ишта саволам перустам. хайрия. биёед ба суоли дигар. оҳо мактуби саломатӣ фикр мекунам омадааст. калони баду вариантҳо дар ин ҷо ҳастанд. 40 сомонӣ, 120 сомонӣ, 150 сомонӣ. ман фикр мекунам ҳастиш аст. не аз байни ин вариантҳо танҳо як рақам мавҷуд аст ва аз шумо агар ки шарти моро дуруст ҷавоб дида тавонистед, он маблағ ба ҳақ доред ки соҳиб шавед. 150 сомонӣ. барои чи 150 сомонӣ интихоб кардед? охирон навистин шо ай тақдири рӯзӣ.
ин панҷумин барномае ҳаст ки дар канали Меҳроб Про нафароне ки ширкат мекунанд маблағҳои моро меёбанд ва Фахриддини Арабшоро мебинем ки дар ин ҷо маблағи моро ёфт ё не. дуруст аст, дар ҳақиқат тамошобини азиз, Фахриддин рақами дурустро номбар кард ва имрӯз мо розӣ ҳастем ки дар пеши назари шумо ин маблағро ба ӯ туҳфа намоем. муборак шавад. раҳмат, саломат бош. биёед хай интихоб мекунем. суолҳо ба фикрам кам шуда истоданд. Муралим Рустамҷон, не мегӯянд ки Дон Жуан ва Мугамборо чашми дидан надоред. Як дӯстатон гуфт ки гӯё шумо ва онҳо рақиби сахтед. Рост аст? Убайдулло Раҷабов, устод Убайдулло Раҷабов, ана ман кумири ҳамон касам. Ганда мисол бай мекунем, иззати эҳтиром мекунем. Санъате ки мисол Убайдулло Раҷабов дорад, дар бисёр ҷо мегуфтанд ки Убайдулло Раҷабов бисёр санъати хуб дорад. Ҳеҷ кас Убайдулло Раҷабов шида наметавонад. Ҳеҷ кас Дон Жуан шида наметавонад. Ҳеҷ кас Фахриддин Арабшор шида наметавонад. ҳеҷ кас Саъдии Арабшор, ҳеҷ кас Мугамбо шида наметавонад. ҳар кас рӯҳу равияи хича дорад. бале дуруст аст. Барои ҳама кас ҷои хича дорад, макони хича дорад, мухлиси хича дорад. Инеш ягон асос надорад. ё ки тарсидед ки Дон Жуан дар рӯ барои Не, ман яке гаштам. Ман ҳама вақт гапи хуб мегӯям, медонанд маро. Ман яке баъд гаштам нигоҳ кардам ки ҳама вақт тамошо. агар дар рӯ барои шумо набуд, шояд танқид мекардед. Не, ман ҳеҷ вақт хеле нестам хучон медам ки ман танқид намекунам. бале, ҳама вақт посухи медонам. дуруст додам ва агар розӣ бошед як суолро ман хонам. розӣ ҳастед? Хонем. барои пайдо кардани обрӯ зиёди ҳунармандон маблағ сарф мекунанд. чаро Фахриддин меканаду расход кардани фаҳмидеда? Деш дар куҷо дидем ки ман мекунам расход кардам. инро мухлисонатон медонанд, ман намедонам. ина танҳо шумо посух мегӯед ба ҳамон нафароне ки аллакай сирри пулкании шуморо медонанд. ҳар як ҳунарманда, ҳар як санъаткора, касе ки мисол кадом соҳае боша, агар мегӯянд аввал дар ҷои аввал мисол ҳунар тайку санъат тай. бале дуруст аст. Не ки кадом роҳе боша ку дар ҳамин зиндагӣ, кадом роҳе ки ту интихоб кунӣ, кадом коре бошад, то маблағат набошад, майли ҳунарат, то маблағат набошад, ӯ корро пеш бурда намешавад. ва интихоб кунед суолҳои дигарро. чашм нарасад суолҳо насӯзонда истодаед. агар ҳамин нашунасед. дар образи актёр ин суханҳоро ба духтари ошиқатон гӯед. Девинаита чиита калаварам? Чанд соат шуд ман тра нигоҳ кардам. Занг мезанам, муштарӣ бандай, дар даҳанаш қандай, гапзанӣ то соат чандай? Бесту ман иҷа тра нигоҳ кардам. мо ҳам одамем ранги шумо охир. Фахриддин чаро чанд соли охир гуму гуред? дар куҷо будед? ҳамҷо дем ку. Не, шумо Як солу 2 моҳ будем. дар куҷо будед? ҷора дар як ҷое дар ки сидои махфӣ ман гуфтагим, дар бисёр барномаҳо гуфтагим. Баъд баъзеи дигар одамое ки ҳастанд гуфтанд ки ҳамин гапота дигар мон беста дар дида. Гап назан. чӣ магар ягон пастава буд? Аллакай медонам гуфтанд. Одамон медонанд ки дар куҷо будӣ, чӣ гап буд, чӣ чиз, ҳамаша медонам гуфт. Ҳамин гӯ дар дилат ҳама вақт мон беста. ҳамҷоро оташ бизанам. аз ин бармеояд ки суол Ши? дили шуморо харошид ва чанд лаҳзае ки Нимем рабӯе дидӣ? ғамгин гаштед? Сума насӯзонӣ бо. бо як латифаи қизиқ маро хандонед, агар нахандидам дуюмашро такрор мекунам. Ака якам чиз мегӯм, як рӯз банан, меваҳо банан, баъд чормағз, баъд себ, ҳамашон ҳарсечун иштагиан чақчақ донам аст. Чақчақ бародаронам ранги буд. баъд хича таъриф мекунад чормағз, ки чормағз мегӯяд ки ман ранги майнаи одамам. Мардум барои он қамара дӯст медорад одамам. ранги майнаи одамам мегӯяд. баъд себ мегӯяд ту майнаи одамам, он мегӯяд медонӣ ман ранги чӣ? Ман ранги дили одамам мегӯяд. Фаҳмидем, дили одам набошад дигар чӣ дар кораи майна мегӯяд? Ман ранги дили одамам.
که بعد بانن نیست تزریق میشه میگه برادر ببین تیم را حلش کنیم. дар ҳақиқат Фахриддин тавонист аз ӯдаи ин шарт барояд ва ман гарчанд ин чизро интизор набудам, вале дар охир худро дошта натавонистам. Як тема ман бордам, тема иваз намешавад. оҳо, ман боварӣ надорам ки шумо ин суолро оташ мезанед ва он чизе ки ҳаст ҳақ аст. не яъне ҷошта ин дурӯғ аст. ира ман бидуним ту ва чӣ суоле ки дар он ҷо навишта шуда буд ба комил оташ рафт ва касе ба ҷуз Фахриддин намедонад ки он ҷо чӣ суол буд ва ба иззати нафс ӯ расид. бале ин ганда расид. биёед суоли дигарро интихоб ин ҳам суол буд. не ба шумо кай посух гардонидед ва як қутии дигар дар он ҷо монд. биё аввал тайгирем. майлаш, марҳамат. Фахриддин чаро бо шумо кадом духтаре ҳамкор шавад зуд ҳамкориро қатъ мекунад? ҳол якаме охиронгиш ҳоли қатъ накардай. дуруст аст. чаро бо шумо зуд якамгинаш манижа буд. манижаи араб ёд дорам. вай бисёр як духтари зебо. бале бале вай шавҳар кард. шавҳар додед як яъне? ҳамшаҳри худшуно гирифт шавҳар кард дар Москва ҳозир соҳиби фарзанд Зиндагии дар обод. зиндагӣ мекунад, зиндагии обод. дуюмгинаш бо мисол баъди хела набудани мо бо як духтараи дига вай ҳам манижа ном дошт. оҳо, манижа манижаҳо як духтари дига мисол мо фирмаи мо манижа будох, манижаи давлат. ҳама вақт мегуфти шумо командаи маи ҳамин гурӯҳи арабчо шумо командаи маи манижа вай ҳам бозӣ мекард қатъ. як суол аз ҷониби шумо мондааст ва як ман фикр мекунем ки ҳамин ҳунармандо ҳамин номдор мешаванд ё даро мардакаш зан меёбад ё ки занакаш даро боз Фахриддин худаш тоқа пешонии шумо ранги пешонии гулдона ё шуда ва ҳар он чизе ки шумо даст мезанед он ҷо метаркад. дарди ошиқ зур аст, чашми ошиқ кур аст, бозингару ҳилагарӣ. шумо чӣ хел ошиқ ҳастед ки мегӯед ки ман аз ҳамсарам метарсам ва бедуни иҷозати ӯ бо ягон нафар гап намезанам? ман яна чӣ хел ки мо дар зиндагӣ ҳамроҳи мегӯм дар тамоми ҷо мисол баромад мекардам, ҳамин духтарои қад мисол гап мезадам, бисёришон қад бо суҳбати телефони ки якҷо ягон ҷо менишастем. худи аз ҳамин душанбе дар Қирғантепа 2 сол 3 сол ки дар ҷо зиндагӣ кардам, аз ҳамон Қирғантепа 150-60 километр дар барномаи консерти бад ошиқи ҳамин духтара хиду ва дар хона доштем ҳамроҳем. шумо ошиқ шуда ё ӯ? дар ҳамон шаҳри Туз. Фахриддини арабшо итоба кардам. шумо посух дода метавонед? ин савола нагӯ хел. не ин суол омадааст. имрӯз бисёри ҷавонони деҳот майл ба ҳамин чиз доранд. Фахриддин шумо чӣ дар ҷавонӣ хел корҳо мекардед? ин тоба кардам парвардигор. чӣ насани чӣ савол дилос ёгад. замоне ки дастаи Арабшо ва Қайтарма овозадор буд. чӣ? Ташрифу Ғарибшо ҳатто гиребони тавба бардошта буданд. овозае ҳаст ки байни шумову Саъдӣ аз рӯи пул ҷанг сар шудааст. аз рӯи пул ҷангш нест хеле аз рӯи пул ҷанг сар шудааст. рост аст? чесно гап занед. гӯш кунед. аз рӯи пул не. рӯзе ки мо шаҳрномаи мо бо Қурбон Нигматов тамом шид, дар ҳама барома гуфтаги ман Қурбон Нигматов, Саъдӣ, комил ки қачон бузбира комил, илҳоми мурод барои дута минуси замонаи ки суруди замонаи хонда будем қисми дуюмша бояд тайёр мекард. ҳамонҷо маслиҳате ҳам буду. баъд подавон якта барои подавон доштем ба якта бо дуюм қисми аблава ҳамонҷо маслиҳат буд. қати ва илҳом муроду насими саидзод ҳамонҷо иштагӣ буданд. ҳамонҷо мо дар кабобои хуҷандае ку ҳамонҷо иштагӣ будем. баъд маслиҳат кардем. ҳамон рӯз тамошавии шаҳрномаи ма буд. уҷа масъалаи парвоз кардаи ма ба Россия буд бо занам бо фарзандом. мисол паспортҳои хориҷимон
тайёр буд, шиносномаи хориҷ буд, мо бояд мерафтем. Дар ҳамуҷа масъалаи ҳамо буд. Лекин мо дар ҳуҷа барои чи ҷанҷол иштагӣ нестем. Ма айрӯи менеҷер рафта ҷанҷол кардагем қади саъди. рӯи кадом менеҷер? Менеҷери худмо. давлат Менеҷери худмо, менеҷери бозӣ мекард. Ку баъди вай омад бозӣ кард, гуфт ки дар як тарабхона дар ҳамуҷа даъват кардан моро кушодашавии тарабхона буд. Анушервон дар тарафи рафсоюз не, и Анушервони не, Анушервон ба номи фарзандаш модагӣ буд. Анушервон дар тарафи Калини. Унҷа нав кушода буд. Ба хотири як одам рафтем, онҷа чиштагӣ будем. Менеҷерам дар ҳамуҷа буд. Дар ҳамуҷа менеҷер гирья кард. Хеле барои гурӯҳи арабшо гирья кард. Гуфтем чӣ барои пароканда шудам. Не, ман буромадам. Ман буромади шумо хайна буромади рафтин. Не ки мара пеш кардан гуфт. Гуфтем ки пеш кард. Вай барои чӣ пеш кардан? Барои ки як расмаш дар консерти ҳамин вай тарабхона расмаш ҳамроҳи ма задагӣ буд. Ҳамроҳи ма задагӣ буд. Дар ҳамуҷа гуфтам ки расмта бояд намезадӣ. Вай гуфтам. Не ки ман аз пишти менеҷер рафтар. имрӯз шумо бо арабшо яъне ки бо ҳамон Саъдино агар рӯбарӯ биёед салом алейк ҳаст ёки рӯятон яъне мекунед? Не, салом алейк. ва ман боварӣ комил дорам ки Саъди моро аллакай тамошо мекунанд ва ба барномаи мо меҳмон мешаванду ба ин посух худашон ба қавли конкретно посух мегӯянд. Иншоалло. ман фикр мекунам ки ҳама суолҳое ки дар ин ҷо буд шумо посух гардондед ва мутаассифона ба ду суоле ки писанди дили шумо набуд оташ задед. метавонед ки бо суруди ҳаҷвие барномаи моро анҷом бахшед? Мобилни телефон аз Хитой омад, барои тоҷики нав дарди сар омад. Телефонот кардам, телефон накардӣ, ҳамаи балансомад тамом кардӣ. Мобилни телефон аз Хитой омад, барои тоҷики нав дарди сар омад. Телефоном кардӣ, телефонет кардам, телефон накардӣ, ҳамаи балансомад тамом кардӣ. Зани дуюми ту мобилни телефон, аҷали суми ту мобилни телефон. дар хона гӯшту шакар надорам, аз барои ту мобилни телефон. Телефоном кардӣ, телефон накардам, ҳамаи балансомад тамом кардӣ. ин буд барномаи рӯбарӯ бо Ситора. дар меҳмони мо буданд Фахриддини Арабшо. ман фикр мекунам ки аз тамошои ин барнома шумо аллакай лаззат мебардоред ва мутмаин ҳастем ки обуна шуданро ва тавсия додан ба дӯстонатонро фаромӯш намесозед. дӯстони азиз, мо якҷоя бо Фахриддин хайр мегӯем. саломат бошед. бо канали Меҳробро бошед, бо Рустами Азимӣ. ташаккур. дӯстони азиз, ба шумо тавсия медиҳам ки ба канали Ошнон лайв обуна шуда аз саҳнаҳои тарбиявӣ ва ҳаҷвӣ лаззат баред.